дар ярмаркаи фурӯши либосҳои мактабӣ дар бозори Корвон харидорон аз сифати хуб ва нархи дастраси он сухан мекарданд. Сокинони пойтахт мегӯянд ки аз мактаб либос мехаранд, вале сифати хуб ва нархи қаноаткунанда надорад. Чанд соли охир бо дастури мақомот волидон бояд либоси ягонаи мактабиро аз корхонаҳои ватанӣ харанд. Ҳар сол нарх ва сифати либосҳои истеҳсолӣ дохилӣ баҳсҳоро ба миён меорад. Мега ай мактаб либос метиҳанд вообще сифатиш безебай. Ҳам мега мерем ай мактаб мегирем маҷбур мекунам. Ҳам мерем мега ай бозор мехарем ки бозор сифатиш состарай. ай мактаб ай вай рафта гирифта текстил рафтам гирифта сифатиш тамоман маҳкум нашид. На сарафар нашид, на юбкаш, на ҳичиш. Ай бозор беҳтар. имсол омадам истеҳсол туркӣ харидем дар 2000 сом. соли 2007 вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи либосҳои мактабиро барои хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ муқаррар карда буд. Дар аввал волидон ҳангоми интихоби либос барои фарзандони худ озод буда онро асосан аз бозорҳо мегирифтанд, аммо солҳои охир тибқи муқаррароти ин вазорат аз волидон талаб шудааст ки либосҳои ягонаи мактабиро аз ширкатҳои ватанӣ бихаранд. ҳомиёни ҳуқуқ инро як нав поимоли ҳуқуқи сокинон мепиндоранд. ҳар як чиз бо 15 сом 20 сомон арзон карда метем, чизое ки калонтар. Мана чизое ки майда чайда бошад, хай бо 5 сом, 7 сом, 3 сом. Назар ба фурӯши мисол қиматтар бо арзонтар карда метем. Одамои шароиташон вазбинтар ба. имконияти харидорро нигоҳ кардан. Мисол ҳаст одаме ки нархи гуфтагиатро мехарад, ҳаст ки бо арзонтар вай мекунад, талаб мекунад. Як форма чанд сомон меистад? Формаи духтарона. ҳама тарафа агар ҳама чизаш бошад то 300 сомон, сумка, пумка ҳамаш мешад, арзонаш ҳам. Нархи муайяне ки мисол барои як формаи мактабӣ то 250-300 сомон ташкил мекунад, мо метонем то 120 сомонӣ пешниҳод намоем. шуруъ аз 6 то 31 августи соли равон дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ярмаркаҳои фурӯши либос ва лавозимоти мактабӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла ярмаркаҳои мазкур дар назди ҷедемеми Истиқлол, бозори меҳргони ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ҷедемеми Ховарон, кӯчаи Валаматзода 8, ноҳияи Шоҳмансур, ҷедемеми Корвон, Корвон плюс, маркази савдои Корвоншаҳр, таваққуфгоҳи назди маркази савдои Ганҷина, Панҷшер, мағозаи махсускардонидашудаи ҷедемеми Насоҷии ноҳияи Фирдавсӣ ва маркази савдои Сафои ноҳияи Сино ба харидорон хизмат мерасонад. Дар Тоҷикистон шумораи хонандагони мактабҳои миёна ба 1 миллиону 900 ҳазор мерасад. Дар 5 моҳи имсол дар 53 корхона танҳо беш аз 400 ҳазор либоси мактабӣ истеҳсол шудааст, ки зиёди волидон аз сифат ва нархи он норозӣ ҳастанд. либоси ярмаркаи бозор арзон мода ай бозор вай харидан мода вай осонда. либоси мактаб чанд пул? либоси мактаби ҳама чизаш 240 сомон. ай бозор бо як бор истифода мебарӣ мешӯӣ вай сифат надора либоси мактаб. ай мактаб харидан ай бозор нақстар сифаташ. дар мактаб либоси мехаранд ё ки дар бозор? ҳам аз бозор, ҳам аз мактаб. сифати кадомаш беҳтар аст? сифати ки аз бозор мегӯям беҳтар аст. нархи мактаб чанд пул аст? либоси мактабӣ? либоси мактабӣ аз либосҳои бозор камтар гаронтар аст, қиматтар аст. чӣ қадар гаронтар аст? агар аз бозор 200 сомон костюм груп харид ва ё 300 сомон, 350 сомон мефурӯшад. имконият нест то хай кӯшиш мекунем ки бигирем 6 мурдаги 4 та сағира. ино омадем як груп 65 сом. шумо акун имкон надоред ки яъне ба ин нархи гарон гиред либос? не охи кор намекунад духтари ма бекор худаш касал 4 та сағира ҳамашон духтарам? не 2 та 3 та писар, 1 та духтар, ҳамаш мактабхон. рози ҳамин давлат барои ва ё ҳар як кӯдак 35 сум ба ми пенсия кардагиам беқадар гуфта ҳамида намерасонем. хай чӣ кор харз мекунем, чӣ кор кунем? харз када мехарем хонондан дар кор. хай пешниҳод ҳамин ки хай бо нархҳо арзонтар шава бо нафстардан мардум надорам.